дуруд ба шумо бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. бо таманнои саодати рӯзу рӯзгори шумо барномаи навбати олиҳаро манзуратон мегардонем. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе Саидаҳмадзода Ҳусноро. ҳусноро бону хушомадед ба барномаи олиҳа. саломат бошед, раҳмати калон ки даъват кардед. ташаккур ки даъвати моро пазируфтед, вақт ёфтед, омадед ба барномаи мо. бонуи азиз, ба бинандаи олиҳа ва ба бинандаи телевизиони Сафина бисёр ҷолиб аст бидонад аз рӯзу рӯзгори як вакилзани имрӯзаи тоҷик. То ҷои мо медонем шумо роҳбари кӯдакистон ҳастед ва модари мушфиқу ғамхор ҳастед, бонуи хонадон ҳастед ва инчунин вакилзан ҳастед. ин ба шумо чӣ гуна муяссар мегардад? Яъне чӣ гуна вақт меёбед? Ба шумо чӣ гуна даст медиҳад? Кӯмакрасон доред? кӯмакрасон дар оила шавҳарам мебошад, чунки агар ки дар оила якдигарфаҳмӣ набошад, кори ягон зан пеш намеравад. мо бояд ки ҳар саҳар пеш аз оне ки аз хона баромада ба кор меравем, бо як таби болида равем, чунки ҳама рӯза бо як таби идона бояд ба кор рафт. аз маҳале ки интихоб шудам, беҳад мо ба онҳо ҳамкории зич дорем. агар ягон камбудие ки дар пеш ояд, омада муроҷиат мекунанд ва ман ҳамчун намояндаи халқ рафта ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия ба кадом мақомотҳое ки дахл дошта бошад, рафта муроҷиати халқро мерасонам. чун мо дар арафаи ҷашни 35-солагии ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем, омодагӣ зиёд мебинад мардуми Тоҷикистон ва имрӯз дар маҳале ки шумо интихоб шудед ҳамчун вакил, чӣ гуна фазо созгор аст? мардум чӣ гуна омодагиҳо мебинанд ин шабу рӯзҳо? мардум дар ин шабу рӯзҳо омодагиҳои хело ҷиддӣ дида истодаанд, чунки як фазои идона аст. дар маҳале ки шахсан ман ҳамчун вакил интихоб шудам, бо мардум ҳама рӯза қариб корҳои фаҳмондадигӣ бурда мешавад ва дар муассисаҳо, дар маҳаллаҳое ки мо бо халқ ҷаласаҳо мегузаронем, корҳои фаҳмондадигӣ мебарем, тамоман халқ норозигӣ нисбати пешниҳодҳои мо баён намекунанд, чунки мо бояд кӯшиш ба харҷ диҳем ки то 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонамон маҳалламонро дар як фазои идона, як намои идона пешкаш кунем, чунки дар давлати соҳиби истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд фахр кунем ки дар ин хел давлат зиндагонӣ мекунем. кадом пешниҳодҳо бештар қабул мешавад аз ҷониби мардум, қобили қабул аст? аксияҳои шинонидани дарахтони ороишӣ. ба мардуму пешниҳод мекунем ҳама вақт ки бояд ки шаҳрамонро, маҳалламонро ба маҳалли сабзу хурам табдил диҳем ва мо ҳар ҳафта бо халқ баромада гулҳои ороишӣ, дарахтони ороишӣ мешинонем. мардум хело хуб қабул мекунанд, чунки тозагии мо маданияту фарҳанги баланди тоҷик буданамонро нишон медиҳад. бештар ҳангоми мулоқотҳо бо интихобкунандагон кадом мавзӯъҳо баррасӣ мешавад дар баробари гузарондани ҳар гуна аксияҳо? дар ҳар вохӯрӣ бо мардум пеш аз ҳама корҳои фаҳмондадигӣ бурда мешавад. таъкид мекунем ки пеш аз ҳама фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия намоянд. ташаккури зиёд. чун шумо зан ҳастед, модар ҳастед, тарбиятгар ҳастед ва ҳамчунин масъулияти бузурги роҳбариро низ бар дӯш доред. шумо роҳбари кӯдакистон ҳастед ва мехостем маълумот медодед имрӯз кӯдакистоне ки шумо дар он ҷо роҳбарӣ мекунед чӣ гуна фаъолият дорад? дар кӯдакистоне ки кору фаъолият мекунам, ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 64 ноҳияи Шоҳмансур мебошад ва кӯдакистони мо аз рӯи лоиҳа барои 300 нафар тарбиятгиранда сохта шудааст. айни замон 300 нафар тарбиятгиранда ба таълиму тарбия фаро гирифтааст ва муассисаи мо бо кадрҳои бо таҷрибае ки
равоншинос ҳастанд, бо пуррагӣ таъмин мебошад, бо мураббиҳои бо таҷриба, равоншиносон, ҳамшираи тиб, мушовир, роҳбарони мусиқӣ. Вазифаи мо дар он аст ки аз хурдӣ ҳисси ватандӯстии тифлаконро бояд бедор намоем. хело мураббиҳои бо таҷриба дорем. Бояд қайд намуд, ки дар соли гузашта мураббии муассисаи мо дар озмуни ҷумҳуриявии мураббии сол сазовори ҷойи аввал гашт дар ҷумҳурӣ ва ин боиси ифтихор аст. муассисаи мо ширхоргоҳ кӯдакистон ки ҳаст, мо аз сину соли 1 сола 7 моҳа қабул мекунем. ҳар сину сол машғулиятҳои худашро дорад. машғулиятҳои мо аз рӯи реҷаи рӯз ҷобаҷо карда шудааст ва тибқи стандарт дар гурӯҳҳо кӯдакон ҳама ба сину сол муайян гардидааст. ҳамаи мураббиён мутахассиси як соҳа ҳастанд то мактабӣ. вақте ки мо ба гурӯҳҳо ва таъин мекунем мураббиёнро, дигар фарқ надорад ки вай дар гурӯҳи якуми хурд аст, дар дуюми хурд ҳаст ё миёна аст, ва ё бояд ки ба кор шурӯъ кунанду ба кӯдакон таълиму тарбия диҳанд. дар муассисаи мо пеш аз ҳама машғулиятҳо бо забони давлатӣ ба роҳ монда шудааст ва забономӯзӣ низ дорем. муаллимони аз донишгоҳи омӯзгорӣ бо мо ҳамкорӣ доранд ва бо забони русию англисӣ аз сину соли миёна, яъне 4-5 сола, бо забони русӣ ва англисӣ ҳафтаи 3 маротиба кор мекунанд. чун талаботи замон аст ва имрӯз бачаҳои мо бисёр зирак ҳастанд, ҳушёр ҳастанд ва талаботи замон ҳам ҳамин гуна аст. кӯдаки имрӯза чӣ гуна талабот дорад, чӣ гуна суол медиҳад бо мураббии худ, чӣ гуна рафтор мекунад, як маълумот медодед? бачаи имрӯза бо мураббии худ чун одами калон суҳбат мекунанд, ҳамчун як чунон боақл ҳастанд ки тифлакони ҳозира. дар мисоли оддӣ дар хона чӣ коре ки мекунанд баъди бохча рафтан, саҳар омада ҳатман ба мураббӣ нақл мекунанд. дар хона ин хел шуд, дар хона мо ин корро кардем, модарам ба шуморо чӣ гуфт, падарам чӣ гуфт, омада мерасонанд ба мо. бисёр ҳушёру зирак ҳастанд ва мо низ кӯшиш мекунем ки дар муассиса ин хел кӯдаконро зиёдтар диққати кӯдаконро ҷалб кунем ба машғулиятҳо ва бояд қайд намуд, ки тарбиятгирандагони мо дар озмунҳои гуногун иштирок мекунанд, дар новобаста аз хурд буданашон, дар озмуни дар доноякон тарбиятгирандаи мо иштирок карда сазовори ҷойи аввал гашт ва дар озмунҳои садранги чакан иштирок мекунанд, сайри гули лола. мо аз хурдӣ бурда кӯдаконро ба ватани азизамон шинос менамоем, чунки мо бояд ки ҳисси ватандӯстиашонро бедор намоем ва бояд қайд намуд, ки дар муассиса чорабиниҳои гуногун гузаронида мешавад ва ҳама кӯдакони мо дусрӯякон аз синни хурдӣ аз 1 сола 7 моҳа буданашон дар чорабиниҳо иштирок мекунанд ва мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ сайти худро дорем. падару модар ҳаррӯза кору фаъолияти мураббӣ ва фарзандони худро назорат мекунанд. ва чун гуфтед равоншинос дорем ва бо омӯзгорони соҳибтаҷриба ҳамкорӣ доред, меоянд дарс мегиранд, машғулиятҳо мегузаранд бо тифлакон. қабули тифлакон чӣ гуна аст ба ҳамин машғул? оё онҳо хоҳиш, завқ, шавқ доранд барои забономӯзӣ? албатта хоҳиш доранд. рӯзе ки тибқи реҷаи рӯз муайян гардидааст, бояд машғулияти русӣ ё англисӣ бошад, мо ҳис мекунем ки кӯдакон муаллимаро интизор мешаванд, чунки муаллимаи мо бо як ҳамарӯза бо навоварӣ меояд. кӯдаконро як рӯз машғулиятро дар айвончаи бозии кӯдакон мегузаронанд, як рӯз дар толори мусиқӣ мегузаронанд, як рӯзи дигар бошад мушоҳидаи боду ҳаво, мушоҳидаи табиат
гуфта кӯдаконро бароварда машғулиятро мегузаронанд. Ба кӯдакон ин бисёр шавқовар аст ва забони русӣ, англисиро тез аз худ мекунанд ба ҳамин тарзи бозӣ, чунки фаъолияти ҳаррӯз, машғулиятҳои мо бояд бо бозӣ оғоз шавад ва бо бозӣ анҷом ёбад. Бевосита мо ҳамарӯза бо падару модар ҳамкории зич дорем, чунки фарзандони онҳо ноболиғ ҳастанд. Бояд ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар, ҳар шахс бояд фарзанди ноболиғро худаш ба муассиса оварда дар дасти мураббӣ супорад ва мо ҳамарӯза бо падару модар ҳам суҳбат мешавем. Дар хона кӯдак аз хона вақти вориди муассиса мешавад, ин хела мешавад ки таби кӯдак болида нест вақти вориди муассиса мешавад ва падару модар ба мо мефаҳмонад ки имрӯз табаш хира аст ва мо кӯшиш мекунем, мо дили падару модарро ором мекунем ки шумо равед, ин тарафаш вазифаи мо ҳаст, чунки мураббиёи мо ҳамаашон равоншинос ҳастанд ва кӯшиш мекунанд ки таби кӯдакро болида гардонанд. мехостам ба ҳамин масъала равшанӣ меандохтед, равоншинос гуфтед. то ҷое мо медонем равоншинос бештар дар мардуми аврупову амрико бисёр машҳур аст. Дар мардуми мо ҳастанд, лекин бисёр кам дида мешавад, дар калонсолон аз ҷумла. Ва имрӯз шумо гуфтед ки бештар равоншинос ба кӯдакон кор мекунад. Равоншиноси кӯдакон яъне ки алоҳида аст, дигаргуна аст, яъне бо кӯдак чӣ гуна муомила мекунад? Пеш равоншиносони мо равоншинос барои кӯдакони синни то мактабӣ ҳастанд ва вақте ки равоншинос бошанд, бояд ки фикру ақидаҳои кӯдакро тез аз худ кунанд. Мисоли оддӣ рӯзе мешавад ки модар фарзандро ба боғча меорад ва ваъда медиҳад ки бачаҷон ҳозир якта қандак мехарам ва хоҳиши кӯдакро иҷро намекунад. Кӯдак ба муассиса гирьякунон меояд ва мо албатта пурсон мешавем, барои чӣ гирья карда истодааст. Баъд модар ё падар мегӯяд ки ваъда кардам ки қанд мехарам, вале имконият нашуд. Ва вақте ки мураббӣ қабул мекунад ҳамин хел кӯдакро, баъд ба гурӯҳ дароварда мо худомон маслиҳат карда ба мураббӣ мисол мегӯяд ки амирҷон, алиҷон, ҳозир очаҷонаш ба ту қанд харида меорад ва ба берун мебарояду як қандак аст, ягон вай аз худаш гирифта дароварда ба тарбиятгирандамон медиҳем ва табаш болида мешавад, фикр мекунад ки модараш овард. Вай модарро низ дурӯғгӯй дигар ҳисоб намекунад, чунки ваъда карду омад кори маро иҷро кард гуфта. бале бале, чун тифлон кӯдакон дунёи зебои худро доранд, дунёи бидуни дурӯғ, дунёе ки ҳамеша зебоиву ҳамеша самимиятро қабул мекунанд, чун тифлакон худашон самимӣ ҳастанд ва бе ягон ғараз, бе ягон дигар фикр инсонҳоро, насли калон солро аз ҷумла падару модарро ҳамин гуна қабул мекунанд, чун бисёр дӯст медоранд падару модарро. Кӯдаконе ҳастанд ки вақти рӯзҳои истироҳат мешавад, шанбе якшанбе, баъд рӯзи душанбе падару модар меорану мегӯянд ки 2 рӯз дар хона кӯдакон азоб кашиданд, назди мураббӣ меравам. мо ҳамарӯза таъкидҳоямон ба мураббиён ин аст ки ҳамчун фарзанди худомон бояд кӯдаконро қабул кунем. Барои таълиму тарбия гирифтан ба муассисаи то мактабӣ меоранд, на ин ки барои гапи қабеҳ ёд гирифтану дашному дағалона рафтор кардан. аз ҳамин лиҳоз мураббияҳои мо хело бо меҳрубон ҳастанд, кӯшиш мекунанд ки кӯдакон ҳар саҳар ба як рӯҳи болида, бо як вақти хуб хуш давидакунон вориди муассиса шаванд. равоншинос бо падару модар кор мекунад? Албатта, равоншиносон бо падару модар кор мекунанд ва мешавад ки кӯдаконе ҳастанд боз дар мо ки
нуқсон доранд ва равоншинос бо онҳо зиёдтар кор мекунад. Вақте ки мо ҳар 3 моҳа машғулиятҳои ҷамъбастӣ мегузаронем ва дар ҳузури падару модарро даъват карда, дар ҳузури падару модар мураббӣ 3 моҳа фаъолияти худашро ва донише ки ба тарбиятгирандагон медиҳад дар назди падару модар нишон медиҳад. баъди гузаронидани машғулият баҳсҳои зиёд мешавад байни мисол роҳбарият, падару модар, мураббиёҳо. падару модаре аст ки норозигӣ баён мекунанд. барои чӣ ана вай фарзанди ино фаъол буду, фарзанди ман шеър нахонд. баъд боз мо зиёдтар кӯшиш мекунем ки ба кӯдаконе ки камакак ақиб мондаанд корҳои инфиродӣ гузаронем, чунки мо бояд ки аз якдигар ақиб намонанд. бонуи азиз, аз кору фаъолияти шумо бархурдор шудем, огаҳӣ пайдо кардем. тавре ки дар оғози суҳбат гуфтам, барои бинандаи барномаи олиҳа бисёр ҷолиб аст бидонад рӯзу рӯзгори як нафар бонуи фаъоли даврони соҳиби истиқлолиро ва ҳамчунин рӯзу рӯзгори вакилзанро гуфтем. аз зиндагии худ мегуфтед ба мо. пеш аз ҳама оилаи солим дорем, барпо кардаем. бо розигии падару модар оила барпо карда будем ва ҳоло бошад соҳиби 3 фарзанди дусрӯяк ҳастам. 2 духтарча ва 1 писар. духтари калониам Шабнамҷон донишҷӯи дар Федератсияи Россия, донишҷӯи курси аввал мебошад дар донишгоҳи тиббӣ фаъолият карда истодааст ва духтарчаи дуюмам Шукронаҷон хонандаи мактаби миёна мебошад ва писарам Муҳаммадҷон низ хонандаи мактаби миёна мебошад. дар хонадони шумо чӣ гуна фазо ҳаст? дар хонадони мо хело фазои хуб ҳаст, чунки пеш аз ҳама мо бояд ки дар оилаи худ намуна бошем, ҳам падару ҳам модар. ва ман ҳис мекунам ки фарзандонамон аз фазои оилаамон розӣ ҳастанд, чунки падари меҳрубон доранд, модари меҳрубон доранд. мо ҳар рӯз ба кори давлат машғул ҳастем ва кӯшиш мекунем ки ҳатман вақт ёфта вақти худамонро бо фарзандон гузаронем ва фарзандонамон низ бояд аз таълиму тарбия дур намонанд. чун шумо гуфтед ки фарзанди калониятон дар Федератсияи Россия таҳсил мекунад, яъне ки шумо дар интихоби касб ихтиёр ба дасти фарзандон аст. монеа намешавед, ҳар касберо ки фарзандон интихоб мекунанд бо розигии шумо албатта. яъне ки духтарон пеш аз ҳама барои пешрафти оила таълиму тарбия, таҳсил, илму дониши духтарон низ дар мадди аввал меистад. чӣ гуна ба мувофиқа расидед, чӣ гуна розигӣ додед, ин чӣ гуна маслиҳат шуд? вақте духтарчаам хурд буд, синфи 5 буд, ҳамеша мегуфт ки модарҷон, падарҷон, ман бояд ки табиб шавам, дандонпизишк шавам. мо гуфтем майлаш. дар аввал фикр кардем кӯдак аст, интихоби касбаш иваз мешавад. не, ин хел нашуд. баъд аз синфи 9 будан дидем ки дар гапаш қавӣ истодааст. боз дар курсҳои бозомӯзӣ мондем, чунки духтар ки хост бояд ки хосташ шавад. дар оянда низ мо фахр мекунем вақте ки духтари ман номбардори падару модар шавад ва бо розигии падару модар донишҷӯ шуду бо тантана равон кардем. бисёр хуб. дар тарбияи фарзандон чун мо шумо модар ҳастем медонем, бо духтарон муносибат дигар аст, бо писар дигар аст. шумо байни духтару писар чӣ гуна муроҷиат мекунед, чӣ гуна барои таълиму тарбия кардан кадом принсипҳоро доред бо духтарон ва бо писар? ман шахсан бо фарзандонам муносибатам як хел ҳаст ва бояд ҳамин хел бошад, чунки фарзанд ҳамаш фарзанд аст барои падару модар. дар оила мешавад рӯзҳое ки духтарчаам норозигӣ баён мекунад ки шумо бачатонро дигар хел дӯст медореду моро дигар хел дӯст медоред. яъне чӣ хел меҳратон нисбати писар дигар? бале, меҳратон дигар аст. хай ва ё ҷавон ҳастанд. ҳамеша гапи доимии ман ҳамин аст ки духтарҷон,
пагоҳ оила барпо кунӣ, баъд мефаҳмӣ ки фарзанд ҳамаш барои падару модар як ҳаст. падару модар ҳеҷ вақт фарзандро аз якдигар ҷудо намекунад. Бо фарзандонам муносибат як хел ҳасту баъд дар алоҳидагӣ бо духтарча ҳам дигар хел суҳбатҳо мегузорам, чунки вай духтар аст. Бояд ки аз ҳозир мо тарбия кунем ки дар оянда вақте хонадор мешавад, вақте ки соҳиби илм мешавад, донишҷӯ мешавад, бояд ки намунаи ибрат бошад. омода бошад ба ҳаёти мустақилона. Бояд ки ба ҳаёти мустақилона омода бошад. пеш аз ҳама бояд ба кори хона овора бошад. Бояд ки аз кори хона, аз хеле ки мо зан ҳастем, бояд дар сатҳи олӣ омода бошад ки пагоҳ дар зиндагии мустақилонаи худ азоб накашад. бале, мутаассифона солҳои охир пошхӯрии оилаҳои ҷавон зиёд ба назар мерасад. омилҳоро гуногун медонанд. андешаи шумо чӣ гуна аст? андешаи ман дар ин аст ки пеш аз хонадор кардан бояд ки мо падару модарон саросима нашавем. бисёр ҷавон фарзандонро хонадор мекунанд. дар мардуми мо зиёдтар аст ки духтарро чию хонданаш чӣ, шавҳар медиҳему хеле ки мегӯянд аз сарошон соқит карда ба ҳаёти мустақилона гусел мекунанд ва байни ҷавонон нофаҳмоӣ мешавад, чунки ҷавон ҳастанд, ҳоло барои оила барпо кардан омода нестанд. бисёраш ба фикри шахсии ман ки омода набудани оилаҳои ҷавон ва пошхӯрии оилаҳо ана ҳамин аст. баъде ки фарзандонро мо мисол хусур хуштомад падару модар мебинем ки байни ҷавонон нофаҳмоӣ аст, мо калонтаро бояд ки иҷозат надиҳем то ин дараҷае ки оилаҳо пошхӯранд. насиҳат кунем, фаҳмонем, падару модари мисол домодро даъват кунем ё ин ки аз келинро даъват кунем. чор пиру чор тадбир мегӯянд. падару модар хусуру хуштомад бояд ҳамсуҳбат шаванду оилаи ҷавононро мустаҳкам кунанд. ташаккури зиёд. бонуи азиз, ҳар як инсон тавре гуфтем як шуғл дорад, шуғли дӯстдошта дорад. шуғли дӯстдоштаи шумо кадом аст? оилавӣ бештар ба сайру гашт мебароем, чунки душанбеи азизи мо хело як шаҳри дилоро, хело як шаҳри зебо шудааст. ва мо дар вақти сайру гашт маслиҳат карда бо фарзандон ва чизе ки мехоҳем мисол бо ҳамдигар фикру ақидаҳоямонро гуфта вақтамонро мегузаронем. зиёдтар шуғли дӯстдоштаам вақти холигиам бо фарзандонам будан аст. чун шумо омӯзгор ҳастед, дар оилаи омӯзгор ба воя расидед, тарбият ёфтед ва фикр мекунам ки албатта мутолиаи китоб низ дар хонадони шумо бисёр буд. бештар шумо назмро меписандед ё насрро? аз ашъори кадом шоирон ё ин ки нависандаҳо мутолиаи китобро меписандед? ман зиёдтар назмро меписандам, чунки вақте ки ворид мешавӣ ба назм дар дунёи дигар худатро ҳис мекунӣ ва зиёдам ба ман писанд аст. бештар аз ашъори кадом шоирон, классик ё ин ки шоирони муосир мутолиа мекунед? бештар аз шоирони классик мутолиа мекунам ва як чизи дигарро бояд қайд кард ки айни ҳол унвонҷӯи академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва мавзӯи ман низ трансформатсияи расму оинҳои мутафаккирони форсу тоҷик дар асрҳои миёна аст. ва ман ҳам зиёд кӯшиш мекунам ки аз мутафаккирони форсу тоҷик мутолиа кунам, чунки то рӯзе ба анҷом расидани кори илмиям бояд ки дар бораи мутафаккирони асрҳои миёна форсу тоҷик тасаввуроти хуб дошта бошам. дар оянда чӣ нақшаҳо доред? дар оянда нақшаҳои зиёд дорам. пеш аз ҳама нақшаи аввалин дараҷаам ҳамин аст ки муассисае ки ҳоло кору фаъолият мекунам ҳамеша дар сатҳи аввал бошад дар байни шаҳру ҷумҳурӣ ва нақша дорам ки мураббиёҳоро таҷрибаашонро бой гардонам.
تشکر زیاد برای یک صحبت بسیار خوب، صمیمی و زمینی با شما در زندگی شخصیتان و در کار و فعالیتتان برای کامیابی ها تمنا داریم. خوش آمدید. خوش آمدید. بیننده های عزیز، اینجا برنامه نوبتی اولیها به انجام می رسد. یادآور می شویم که مهمان امروزه برنامه ما بودند وکیل مجلس وکیلان خلق ناحیه شاه منصور شهری دوشنبه سید احمدزاده حسن‌آرا. خیر بیننده های عزیز، تا دیدار آینده تن صحت و خانه آباد باشید.